Добрый день, наши уважаемые соотечественники, все те, кто сегодня является трудовым мигрантом, члены их семей, специалисты, эксперты, общественные деятели, организации, одним словом, наши друзья. Как мы говорили и ранее, мы планируем провести в рамках нашего проекта «Мигрант Мобайл» две онлайн-конференции, где приглашенные компетентные эксперты Таджикистана будут выступать на самые актуальные и значимые темы по вопросам трудовой миграции. Надеюсь, это будет полезно, своевременно, потому что вопросов и проблем предостаточно. Мы приложим свой информационный вклад в решение тех или данных вопросов. О наших трансляциях, будь то онлайн-конференции, будь то онлайн-консультации, которые вы уже видели, вы, конечно, будете заранее за неделю оповещены. Читайте наши объявления, готовьте свои вопросы заранее, смотрите нас, читайте нас, посещайте наш сайт, наш форум. А также вы можете это все сделать в аккаунте Facebook и на мессенджере Telegram. Хочу напомнить, что видеозапись данной нашей конференции будет размещена на нашем разделе «Форум мигранта», в разделе «Темы». Вы можете еще раз это все внимательно потом после просмотреть, если вы что-то упустите. Соответственно, обращайтесь к нам. Также просим делиться жизненным опытом. Сегодня много людей, которые достигли определенных успехов, будучи в трудовой миграции. Есть специалисты, которые имеют профессиональный опыт подачи рекомендаций, советов, каких-то решений по данному вопросу. Возможно, кому-то из наших соотечественников это очень необходимо и нужно. Рассчитываем, что с нами вам сегодня будет приятно, вам понравится. Здесь вы, возможно, найдете новых друзей, общайтесь в чате между собой. И я все-таки надеюсь, что нам в итоге будет приятно общаться. Почему бы и нет, подискутировать на те или иные темы. А тема одна – это актуальные вопросы, социальная значимость, экономическая значимость трудовой миграции. Тема нашей первой онлайн-консультации – это все необходимое о трудовой миграции, правовые и социальные аспекты. Этому посвящена наша первая конференция. И у нас в гостях Бахтиер Абдуджабаров, юрист, руководитель общественной организации Фонд социального развития, Дилова Армуродов, главный специалист миграционной службы Сагдийской области, и Бобоева Рафуат Шариповна, консультант по семейным вопросам Комитета по делам женщин и семей исполнительного органа государственной власти Сагдийской области. Сегодня наши спикеры в своих выступлениях затронут самые важные моменты и аспекты этого социально-экономического явления нашей современности – трудовая миграция. Какую необходимую информацию важно знать трудовому мигранту, членам их семей, плюсы и минусы трудовой миграции, механизмы предотвращения торговли людьми и другие опасные явления среди трудовых мигрантов. Обо всем этом нам сегодня расскажут наши спикеры, наши эксперты. И свои комментарии, свои вопросы по данной теме мы ждем на полях нашего интерактивного программного модуля «Форум Мигрант» на нашем аккаунте Facebook, где в данное время идет трансляция. Наши модераторы обязательно передадут ваши вопросы нам, и мы постараемся в рамках данной трансляции вам ответить. Если мы не успеем ответить на все ваши вопросы, не волнуйтесь, оставляйте свои контакты, свои телефоны, свою электронную почту, подчеркиваю, корректную электронную почту, чтобы мы могли вам обязательно ответить. Также обращения с ответами будут размещены на полях на соответствующих разделах нашего сайта. Поэтому посещайте нас, читайте нас. И в итоге я просто подчеркну, что сегодня наша конференция пройдет на таджикском языке. И мы, как говорится, начнем. Инак мехмоной героми хамватанон мошмура хайра магдаме хуш омадид و با اشتراکتون در آنلاین کنفرانس ما اظهار مینه‌داری خود را ما تشکیل کنندگان بیان می‌نماییم. اشتغالی که می‌دانیم مهاجرت مهنتی در طول 25 سال اخیر
ба яке аз падидаи тоҷикистони муосир табдил ёфтааст ки ҷанбаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ, демографии ҳаёти аҳоли кишварро ба аҳоли кишвар таъсири худро расонда истодааст. қабулкунандаҳои асосии муҳоҷирони меҳнатӣ аз тоҷикистон бударо Федератсияи Русия асосан қабул менамояд ва аз ин рӯ дар конфронси мо дар баромадҳояшон спикерҳои мо ҳамон чизҳоро муҳокима хоҳед кард ки ё ин ки баён менамоянд ки ба осон кардани ҳалли равандҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ҳамватанонамон дар Федератсияи Русия нигаронида шудааст. Ва ман мехостам дар ин маврид муаррифӣ кардан бори дигар Вахтиёр Абдуҷабборов, ҳуқуқшинос, сарвари ташкилоти ҷамъиятии фонди рушди ҷомеа. Ман мехостам Бахтиёрҷон дар ин маврид шумо оиди мавзӯи муҳоҷирии меҳнатӣ ки донистани забон ва ихтисос бораи муҳоҷир чӣ аҳамият дорад. Як саволи ҳаст ки бисёр мо дар ин маврид мехостем шумо як равшанӣ андозед. Муҳоҷири осибпазир кист ва вазъи оилаи онҳо дар Тоҷикистон чӣ асту чӣ ҳолат дораду дар асоси кадом қонунҳои меъёрҳои санадии ҳуқуқӣ онҳо ҳаллу фасли худро меёбанд ё инъикос мешаванд. Марҳамат Бахтиёрҷон. ташаккури зиёд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. хурсанд ҳастем ки имрӯз дар ин барнома ширкат меварзам ва чӣ хеле ки дар ин ҷо қайд карда шуд, мамлакати мо Тоҷикистон яке аз мамлакатҳои интиқолкунандаи муҳоҷирони меҳнатӣ ба ҳисоб меравад ва муҳоҷирони худаш умуман муҳоҷири меҳнатӣ ин шахсе аст ки аз як макон ба макони дигар бо мақсади дарёфти ҷойи корӣ сафар менамояд. ва имрӯз пӯшида нест ки муҳоҷирони меҳнатӣ аксар вақт барои ёфтани дарёфти кор ба Федератсияи Россия сафар мекунанд. ва имрӯз чӣ хеле ки савол монда шуд, бояд муҳоҷири меҳнатӣ пеш аз сафар чиҳоро бояд донад ва кадом маълумотҳо муҳим аст. дар ин ҷо қайд кардан мехоҳем ҳамчун коршинос ки мо дар ин ҷодаи дастгирии муҳоҷирони меҳнатӣ ва омодакунӣ ба сафари муҳоҷирони меҳнатӣ кор фаъолият менамоем. муҳоҷирони меҳнатӣ бояд пеш аз сафар ҳатман як қатор қонун қоидаҳоро донанд ва омода бошанд ки то ки дар ҳамон мамлакати қабулкунанда яъне дар Федератсияи Россия тавонанд озодона кор кунанд. ин ҳам бошад пеш аз сафар қонунгузор талаб мекунад ки бояд шиносномаи хориҷӣ дошта бошанд. як дуюмаш бояд ки чӣ хеле ки дар ҳозир вақт дар рафти бемории пандемии COVID-19 муҳоҷирони меҳнатӣ албатта бояд бемор набошанд ё ин ки маълумотномаи дақиқ оиди надоштани беморӣ дошта бошанд. ва албатта чӣ хеле ки имрӯз пизишкон тавсия медиҳанд агар ваксинатсия гузашта бошанд, ин ҳам хеле барои муҳоҷирони меҳнатӣ муҳим аст ки барои ҳангоми ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия бе ягон монеагӣ ворид шаванд. ва дигар бояд муҳоҷирони меҳнатӣ пеш аз сафар бояд донанд ки дар ҳангоми рафтан дар худи мамлакати фарз кардем қабулкунанда яъне Россия аллакай онҳо ахборот дар бораи ҷои макони зисташон, дар бораи он ё он ширкат, ташкилот ё афроде ки онҳоро қабул мекунад пешакӣ маълумот дошта бошанд ки то ки онҳо ҳангоми ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия аллакай ҷои рафтанашон таъин ва муайян бошад. ва инчунин оиди чӣ хеле ки қайд карда шуд, донистани фарз кардем забони мамлакати қабулкунанда хеле муҳимияти калон дорад ва боз яке аз тартиботое ки мамлакати қабулкунанда яъне Федератсияи Россия барои муҳоҷирони меҳнатӣ мо муайян кардааст, ин ҳам бошад сертификати забони русӣ ё малакаи забони русӣ. бояд муҳоҷирони меҳнатӣ мо пеш аз сафар кардан оиди ин масъалаам фикр карда дар бораи ин чиз яъне донистани забон бояд омодагӣ гиранд. ва инчунин дар ин ҷо бояд қайд намуд ки шаҳрвандони Тоҷикистони мо вақте ки масалан муҳоҷири меҳнатӣ ҳастану ё ки пештар дар муҳоҷирати меҳнатӣ будану ба онҳо манъи вуруд шуд, яъне ки дубора ба истилоҳ депортатсия шудагӣ будану Тоҷикистон омадан, ё ин ки масалан азияти иҷтимоӣ иқтисодӣ хеле дар ҳолати гӯем ҳолати пасти иқтисодӣ қарор доранд, онҳоро масалан коршиносон ҳамчун муҳоҷири осебпазир муайян мекунанд. дар ин ҷо дар Тоҷикистони мо як қатор ташкилотҳои
созмонҳои ҷамъиятӣ ва муассисаҳои давлатӣ, ташкилотҳои давлатӣ, дар радифи онҳо чӣ хеле ки гуфтам ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳастанд, ки ба чунин шахсон ҳангоми пайдо шудани ин ё масъалаҳои ҳуқуқӣ, равонӣ ё ки масалан гирифтани маълумотҳои муфид кӯмак менамоянд. Нуқтаҳои хизматрасонии ҷамъиятии давлатӣ мавҷуд аст. Дар ин ҷо савол монда шуд, ки муҳоҷирони осебпазир чӣ гуна метавонанд аз хизматрасониҳо истифода баранд. Албатта муҳоҷирони осебпазир вақте ки муроҷиат мекунанд ба созмонҳои ҷамъиятӣ ё давлатӣ, барои онҳо аллакай як қатор хизматрасониҳои ройгон низ мавҷуд аст. боз дар ин ҷо бояд қайд кардан даркор аст, ки он муҳоҷирони меҳнатие ки дар Федератсияи Россия бо ин ё он сабабҳо ба доми фиреб афтидану ё ин ки масалан фарз кардем барои депортатсия шудан, яъне ки манъи вуруд шудану ё ин ки ба истисмори меҳнат қарор гирифтан, ин гуна категорияи муҳоҷирони меҳнатӣ ҳам ҳамчун муҳоҷирони осебпазир ҳисобидан мумкин аст, ки онҳо низ қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамин барои чунин шахсоне ки масалан ба манъи вуруд шудану ё ин ки ба истисмори меҳнат дучор шуданд, метавонанд муроҷиат кунанд ба созмонҳои ҷамъиятӣ ё созмонҳои муассисаҳои давлатӣ ё ба мақомотҳои дахлдори давлатӣ, ки онҳо метавонанд барои пешбурди манфиатҳои ҳуқуқи худ маслиҳатҳоро гирифта, барои ҳимоя кардани масалан манфиатҳои қонунии худ ба хизматрасонӣ ноил гарданд. дар ин ҷо бисёр саволҳо боз мешавад оид ба кадом сабабҳо боиси манъи вуруд, яъне кадом сабабҳо ки муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Россия масалан ба депортатсия дучор шуданашон мумкин аст. Ин он муҳоҷирони меҳнатие ки масалан дар Федератсияи Россия бидуни расмият даровардани ҳуҷҷатҳои худашон, яъне ки бе регистратсия, агар зиёда дар давоми 180 рӯз қариб зиёда аз 90 рӯз бе ягон расмиятдарории ҳуҷҷатҳо истода бошанд, аллакай ба онҳо метавонанд дар муддати 3 сол дар Федератсияи Россия манъи вуруд шаванд. он шахсоне ки масалан муҳоҷирони меҳнатие ки дар ё ин ки ду ва ё зиёда аз он ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ карданд, онҳо ҳам ба муҳлати 3 сол ҷазо дода мешаванд, яъне метавонанд ба манъи вуруд дучор гарданд. муҳлати будубошии қонуниро дар Федератсияи Россия зиёда аз 30 шабонарӯз гузаронда бошанд. ва он шахсоне ки масалан барои вайрон кардани низоми муҳоҷират дар давоми 1 сол бо 2 маротиба ё бештар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда бошанд, онҳо қариб ба муҳлати 5 сол манъи вуруд мешаванд. ё шахсоне ки дар Федератсияи Россия ғайриқонунӣ аз 180 то 270 рӯз қарор гирифта бошанд, онҳо ҳам ба муҳлати 5 сол манъи вуруд мешаванд. агар ё ин ки бадар шуда бошанд, аз лаҳзаи бадаршавӣ аз Федератсияи Россия қариб то 5 сола. шахсоне ки аз 270 рӯз зиёд ғайриқонунӣ дар Федератсияи Россия қарор гирифта бошанд, аллакай то муҳлати 10 сол мебахшед аз Федератсияи Россия ба Федератсияи Россия манъи вуруд шуданашон мумкин аст. дар ин ҷо зикр кардан ҷоиз аст, ки албатта ҳангоме ки ба мақсади муҳоҷирати меҳнатӣ сафар менамоянд, бояд аз ин нозукиҳои қонунгузори мамлакати қабулкунанда огоҳ бошанд ва дар нуқтаҳои хизматрасонии ҷамъиятӣ давлатӣ, мана ба созмонҳои ҷамъиятӣ ва инчунин ба муассисаҳои давлатии риёсатии муҳоҷират онҳо муроҷиат карда аз нуқтаҳои телефонӣ ё ки тариқи электронӣ истифода карда метавонанд ба саволҳои худ ҷавоб гиранд, то ки масалан ба истисмори меҳнат ё ин ки ба манъи вуруд дучор нагардида қонунӣ ба муҳоҷирати муназзам, яъне бо тартиб муҳоҷирати меҳнатиро адо намуда ба ватани худ баргарданд. ҳангоми пандемияи COVID-19 ҳам ки як қатор навовариҳо дар қонунгузории мамлакати қабулкунанда ба вуҷуд омадааст ва худи мамлакати мо ки масалан тартиботҳоро аллакай муайян кардааст, бояд аз ин чизо пешакӣ огоҳ бошанд ва ҳангоми пайдо шудани саволҳои мушаххас метавонанд боз муроҷиат намоянд. ташаккур. раҳмат бахтиёрҷон, як бор омадӣ пурмуҳтавои пурмазмун ва боварӣ дорам, ки ҳамватанони мо муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзоёни олии онҳо ба тавре метавонанд аз ин баромади шумо як посухи бигиранд. ва як савол инҷо, саволе ки бисёртар ба мо дастрас мешавад, ба шумо низ ин савол дастрас мешавад, оиди мавзӯи сертификати касб мебошад. ва ман дар ин маврид мехостам шумо оиди оё дар Тоҷикистон
ҳастанд муассисаҳо ва ташкилотҳое ки барои сертификатсияи касб кӯмак мекунанд ба муҳоҷирони меҳнатӣ, ба аъзоёни олиянҳо ва агар Бахтиёрҷон дуюминаш ягон иттилооте дошта бошед оиди он чорабиниҳое ки ташкилотҳои ҷамъиятии шумо таҳия карда истодааст ё мегузаронад, ё ин ки суроғи тамосҳои шуморо мехостем ба тамошобинони мо, ба ҳамватанони мо дастрас кунед ва дар ҷанбас вақте ки сабти барнома дар ҳамин мавзеъгоҳ, дар ҳамин сомона ҷойбаҷо мешавад, ҳатман он суроғҳоро мо ба таври титр ҳатман ба шумо ҳамватанон дастрас мекунем. Марҳамат Бахтиёрҷон. ташаккури зиёд. албатта барои ноил шудан ба кори мувофиқ, кори баландмаош дар ҳангоми будубош дар мамлакати қабулкунанда ҳамчун муҳоҷири меҳнатӣ, муҳоҷирони меҳнатӣ мо агар касб дошта бошанд, соҳиби ихтисоси муайян бошанд ва инчунин ихтисос яъне хо кафшелгар, хо дуредгар, хо устои мошина ё чизи дигар бошанду ҳамин касбашона ба корфармо пешкаш карда тавонанд. албатта ин ҳам хеле хуб аст, барои гирифтани маоши баланд кӯмак мекунад ва дар тоҷикистони мо мана созмонҳои ҷамъиятӣ бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ҳамкорӣ хеле судманд дорад. дар ин замина бо маркази таълимии калонсолон ки дар вилояти суғд аст ва умуман дар тоҷикистон аст ҳамкорӣ менамоем ва маркази таълимии калонсолон дар назди вазорати меҳнат шахсоне ки барои гирифтани ин ё он касб муроҷиат мекунанд, албатта курсҳои махсуса ташкил карда барои онҳо сертификат яъне шаҳодатномаҳои ихтисосро медиҳанд ки ин хеле барои муҳоҷирони меҳнатӣ зарур аст ва муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд тариқи созмонҳои ҷамъиятӣ ё мустақиман ба марказҳои таълимии калонсолон дар назди вазорати меҳнат муроҷиат намуда оид ба гирифтани шаҳодатномаҳои касбӣ муроҷиат намоянд ва ба ин шаҳодатнома ноил гарданд. албатта ин барои муфидии кор хоҳад буд. созмони ҷамъиятии мо албатта бо як қатор дигар созмонҳои ҷамъиятӣ мо лоиҳае дорем ки ин ҳам гузарондани маъракаҳои иттилооти фарҳангӣ барои расондани маълумотҳои кории муфид ва маълумотҳои ҳуқуқӣ барои муҳоҷирон ҳаст ки дар саросари вилояти суғд аст ва дар тоҷикистон аст ва инчунин мо метавонем ҳамарӯза дар ташкилотҳои ҷамъиятии худ ва инчунин бо ҳамкории созмони байналмилалии муҳоҷират барои гирифтани маълумотҳои ҳуқуқӣ ба муҳоҷирони меҳнатӣ кӯмак намоем ва ин лоиҳа ҳоло роҳандозӣ шуда истодааст. раҳмат ба Бахтиёрҷон Абдуҷабборов. ёдрас мекунам ки он кас ҳуқуқшинос ҳастанд, сарвари ташкилоти ҷамъиятӣ фонди рушди ҷомеа ва спикери навбатии мо яке аз шахсҳое ки аз оғози фаъолият ё ташкилкунии ҳамин сомонаи мо ҳамроҳи мо буданд, ҳамкорӣ доранд. ин ҳам бошанд Диловар Муродов, сармутахассиси раёсати хадамоти муҳоҷирати меҳнат дар вилояти суғд ва дар ин маврид шуморо низ ман хардамақдам мегӯям. дӯсти азиз, ва мехостам оиди манфиатҳои иқтисодии иҷтимоӣ ва дар равии муҳоҷирати меҳнатӣ чиҳо ҳастанд ва шумо барои бехатар гаштани вазъияти муҳоҷирони осебпазир нест чӣ амалӣ ё ба чӣ корҳо машғулед ва чӣ корҳоро анҷом дода истодаед. бори дигар таъкид мекунам ки тарафҳои манфии ин падидаро муҳоҷирати меҳнатиро як камтарак бошадам гуфта гузаред ва аз чӣ зоҳир мешаванд, аз чӣ оғоз мешаванд, ба кадом натиҷа оварда мерасонанд, дар ин маврид низ камтарак муфассалу пурратар ҷавоб диҳед. марҳамат. ташаккури зиёд. салому паёми худро ба он нафароне ки моро мебинанд, мешунаванд мерасонам ва арзи сипоси миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин конферонс ки ба масъалаҳои мубрами рӯз ки имрӯз масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ва амалӣ намудани тадбирҳои ва роҳҳои пешгирии аъзои оилаи онҳо яъне баррасӣ шуда истодааст. арзи сипос мекунам. бисёр дуруст қайд кардед ки манфиатҳо ва омилҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангии муҳоҷирони меҳнатӣ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар кадом сатҳ қарор дорад ва
новобаста аз он чихеле ки шумо дар аввали баромади худ қайд кардед ки тӯли 25 сол мешавад ки ҷумҳурии тоҷикистон низ ба ин як омил ба як ҷомеае ки имрӯз дар рафту омади муҳоҷирони меҳнатӣ яъне муҳоҷирати меҳнатӣ низ дар тоҷикистон як омили асосӣ шудааст ва чихеле ки медонем ин муҳоҷирати меҳнатӣ ин омили як давлати ҷумҳурии тоҷикистон нест ва тамоми давлатҳои дунё имрӯз ба ин ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафту омад ва ба дигар кишвар барои ҷои кори нағз пайдо кардан мераванд ва имрӯз чихеле ки ба ҳамин мо маълум аст ҳамин мо медонем пас аз шурӯъ шудани муҳоҷирати меҳнатӣ ки давлати асосӣ қабулкунандии мо ин федератсияи расмӣ мебошад ҷумҳурии тоҷикистон низ барои пешрафт яъне танзими раванди муҳоҷирати меҳнатӣ ва дигар муҳоҷирати дохилӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон яъне барои татбиқ ва амалӣ намудан яъне санадҳои меъёрии ҳуқуқии худро ба тасвиб расонд ки ин ҳам бошад қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муҳоҷират ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки дар самти муҳоҷират яъне равона гардидааст ба татбиқ гардид ва амалӣ шуда истодааст ва ногуфта намонад ки имрӯз хадамоти муҳоҷират ё ки раванди муҳоҷирати меҳнатӣ бар дӯши вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон вогузор шудааст ва имрӯз раванди муҳоҷират яъне осебпазирии муҳоҷират яъне падидаҳои номатлубе ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ яъне муҳоҷирони мо дучор шуда истоданд ин бар дӯши хадамоти муҳоҷират низ аст ки хадамоти муҳоҷират яке аз сохторҳои асосӣ дар назди вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ва аз рӯи барномаи мо ки имрӯз мо ҳамчун мутахассис ё ҳам спикер дар ин конференс иштирок дорем яъне манфиатҳои иҷтимоӣ иқтисодӣ ё ки фарҳангии муҳоҷирони меҳнатии мо дар дохил ва хориҷи кишвар ман гуфта мегузарам имрӯз асосан бисёр як ҳам ҷиҳатҳои мусбӣ ва ҳам ҷиҳатҳои манфии муҳоҷирони меҳнатии мо хоҳ дар хориҷи кишвар хоҳ дар дохили кишвар яъне ба аввалин ин якумин ба буҷаи давлат яъне ғанӣ гардонии буҷаи давлат аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатӣ яъне сохтани бисёр биноҳои боҳашамат яъне иқтисодиёти оилаи худро баланд бардоштан ин аз ҳисоби ҳамаш мо ҳамчи ки мо медонем аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатӣ аст ва имрӯз новобаста аз даврае ки имрӯз дар соли 2000 моҳи марти соли 2020 то имрӯз мо як дар давраи ҳассоси бемории сироятии коронавирус қарор дорем инро як чизро бояд қайд кунам ки дар ҳамин даврае ки муҳоҷирони меҳнатии мо натавонистанд ба федератсияи россия ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд дар дохили кишвар бо ҷои кор таъмин шудан яъне мусоидати баъзе сохторҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ низ назаррас буд чунки муҳоҷирони меҳнатии мо бисёрие оне ки дар соли 2020 то дар соли 2020 хеле ки аз як омори давлатиро ба худ қайд кунам аз ҳисоби сокинони вилояти суғд ҳамагӣ 30,000 нафар тавонистанд ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд ва дар ҳамин он шаҳрвандоне ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта натавонистанд аз рӯи баъзе оморҳое ки мо ба худ дорем дар шаҳри душанбе дар шаҳри хуҷанд яъне сохтмонҳои биноҳои баландошонӣ истиқоматӣ сохта шуда истодааст ки ҳамаи он муҳоҷирони меҳнатии мо ки аллакай яъне мутахассиси баландсоҳӣ ин ё он соҳаи сохтмон ҳастанд кор карда истоданд ва ин аз тарафи баъзе вазорати идораҳое ки дахлдоре ки дар ин соҳа яъне кору фаъолият доранд як баҳои бисёр хуб доданд ки муҳоҷирони меҳнатии мо ки имрӯз дар ватан ҳастанд аллакай як саҳми худро барои сохтани ин биноҳое ки аз мо дар бисёр ҳолатҳо аз хориҷа мутахассис меовардем ва мо ба мутахассиси хориҷа яъне муҳтоҷ нашудем имрӯз он мутахассисоне ки дар хориҷи имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд ба мо хеле саҳми назарраси худро гузоштанд ва ин яке аз ҷабҳаҳои мусбӣ аст барои имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ки муҳоҷирони меҳнатии мо саҳми худро дар ҳамин ширкатҳои сохтмонӣ яъне худ гузоштанд ва ин агар набудани онҳо ин аллакай як ҷиҳати тарафи манфии мебошад аллакай муҳоҷирони меҳнатии мо агар намешуданд метавонистанд ширкатҳои сохтмоние ки имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон кор ва фаъолият карда истоданд аз хориҷи кишвар яъне мутахассис меоварданд ва боз ҷиҳати дигари инҷо як
کلمه جهتی برنامه منفعت‌های فرهنگی که در اینجا برنامه ما آمده است که همه آن تاجیکستان یا که شهروندان جمهوری تاجیکستان مهاجران مهنتی که امروز در کشوری قبول کننده ما فدراسیون روسیه قرار دارند ما نوابسته از آن از سال 2014 این جانب در تمام فدراسیون روسیه در اوکروگ‌های کلانترین نمایندگی‌های خدمات نمایندگی‌های وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در ساحه مهاجرت یعنی قرار دارند و کار و فعالیت کردند و امروزها همین ما و شما می‌دانیم که زیاده از 111 نفر دیاسپوراهای تاجیکستانی در فدراسیون روسیه کار و فعالیت می‌نمایند و برای مهاجران تاجیکی که در حدود فدراسیون روسیه هستند همچون یک پیشبرنده مشکلات‌های مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها شده میتونه و 20 جمعیت‌های تاجیکان جمعیت‌های فرهنگی تاجیکان که در تمام شهر و ولایت‌های فدراسیون روسیه امروز فعالیت دارند اینها از حساب ساکنان ولایت سوخت میباشند که یعنی ریاست خدمات مهاجرتی وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان امروز با آنها یک علاقه خیلی زیاد دارد و یک چیز را من باید قید نمایم که در همین دوره پاندمی که در سال 2020 شده گذشت از حساب یعنی دیاسپوراها هموطنان برون مرزی ما برای ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت با مبلغ‌های کلان برای یاری دوستانه یعنی یاری با هموطنان خود برای بیمارخانه‌ها و همچون از محصولات‌های تجهیزات‌های طبی سرکرده تا موادهای داروباری و دیگر موادهای عضوقواری خوراکواری و مبلغ‌های کلان ارسال کردند که این یکی بسیار باعث خرسندی بود و یک چیز را باید قید کنم که امروز هموطنان برون مرزی ما برای دولت خود برای تاجیکستان عزیز ما از حساب مبلغ‌های خود برای آبادی کشور سهم خود را نیز رسانده ایستادند و ما تنظیم کننده کارمندان خدمات مهاجرت که تنظیم کننده روند مهاجرت هستیم برای پس نمودن شدت مهاجرت مهنتی و برای جبهه‌های مثبت و منفی دچار نگردیدن مهاجران مهنتی ما امروز بسیار کارها را به انجام رسانده ایستادیم و یکی از سمت‌های اساسی سیاست مهاجرت امروز کار با مهاجران مهنتی در خارج بوده و کار با مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها که امروز در داخل کشور قرار دارند گذراندن کارهای اطلاعاتی فهماندهی و یعنی هر یک مهاجری که پیش از سفر به مهاجرت مهنتی می رود ما وظیفه دار هستیم که هر یکی آنها رو اولا با کسب و با دانستن زبان یعنی مهاجر مهنتی ما باید تیار به خارج کشور سفر بر کرده شوند و اگر ما هر یک مهاجر مهنتی رو با ملکه کسبی یعنی درجه 1 ما اگر توانیم به خارج کشور گسیل کنیم من باوری دارم که در برابر کار و فعالیت کردن در همین یعنی تشکیلات ها یا که کارخانه های ساختمانی و دیگر کارخانه صنعتی که در خارج کشور کار میکنند پس از گرفتن ملکه های دیگری خود دوام 2-3 سال الکی یک متخصصی درجه عالی شده برمیگردد که این هم با جبهه های مثبت مهاجرت مهنتی خاص است و امروز ما چی کارهای برای پس کردن شدت مهاجرت یا که عامل های پس نمودن این شدت یا که چطور با مهاجرت مهنتی سفر کردن یا که ما چی تدبیرها اندیشیدن با هر یک اعضای عائله آنها نوابسته از اون که ما وکالتدار هستیم یا که سیاست پیشبرنده سیاسی مهاجرت در ولایت هستیم ما توانستیم با بعضی تشکیلات‌های جمعیتی و تشکیلات‌های غیر دولتی که امروز با ما زیچ همکاری دارند بعضی لایحه‌هایی که شده ایستاده است امروز با یک شغلی که شما گفته در اول با لایحه برنامه که شما یک برنامه پورتالی بسیار یک صفتی نغزنه نتیجه های خیلی خوب و نظر رس داد برای مهاجران مهنتی که در خارج کشور بودند ما آماده بودیم که با این پورتال یعنی که به طریق آنلاینی یا که با واسطه اینترنتی این بار اول بود راستی درباره مهاجران مهنتی ما این بسیار یک نتیجه خیلی خوب داد و
бо дигар ташкилотҳо ҳам низ мо ҳамкориро ба таври хоса ба таври пуррагӣ ба роҳ мондем, чунки ин вазифаҳои асосии ҳар як ташкилот ё ки ҳар як сохторе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ва новобаста аз он ки мо пешбарандаи сиёсати муҳоҷират ҳастем, бояд ҳама баробар бо як дил кор намоем, барои ин ки дар ҳар як хонадони имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон бемуҳоҷирати меҳнатӣ нест ва ҷиҳатҳои манфии муҳоҷирати меҳнатӣ низ имрӯз зиёд ҳастанд. бисёрӣ аз дур мондан аз оила, дур мондани фарзанд аз тарбия ё ки аз падару модар дур мондани фарзандон, парастории дур мондани фарзандон, ё ки бисёр мутахассисоне ки баландсоҳае ки имрӯз хеле ки мо шумо медонем бо кам будани маош дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон кор пайдо накардан бар Федератсияи Россия ё ки ба дигар кишварҳои мераванд. ин аст як ҷабҳаҳои асосии манфии мо. Ва дигар ҷабҳаҳои асосие ки мо дар ҳудуди Федератсияи Россия аз барои бисёр мутахассисони мо барои гирифтани шаҳрвандӣ аллакай аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола мехоҳанд ки шаҳрвандии ҷумҳурии Федератсияи Россияро гиранд. ва дигар омилҳое ҳаст ки бисёри шаҳрвандони мо ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта тӯли солҳои дароз ҳастанд. оморҳое ки аз 30-31 сол то 25 то охираш то 12 сол шуд ба назди оилаи худ барнамегардад. ин ҳам яке аз сабабҳои мусбӣ аст ки барое ки оила аллакай бепарастор мемонад, оила бепадар мемонад, оила бесоҳиби худи оила мемонад, ки ин ҳам яке аз ҷиҳатҳои манфӣ аст. ва мо тавонистем бо намояндагии Федератсияи Россия, намояндагии хадамоти муҳоҷират дар Федератсияи Россия ки дар ҳамаи округҳо ҳастанд, бо сафоратхона, консулгариҳо, гузарондани корҳои иттилоотӣ дар хориҷи кишвар, барои давом додани пешгирии ин роҳ мо нақша чорабиниҳои якҷоя доштем ва вобаста ба ин масъала хеле корҳои назаррас низ ба анҷом расонида шуд ва мо тавонистем дар як муддати кӯтоҳ якчанд муҳоҷирони меҳнатие ки хеле солҳои охир наметавонистанд ба ватан баргарданд, мо бо мусоидати намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи оид ба муҳоҷират ба ватани худ баргардонем. бисёр занҳое ки аз оилаҳои худ дуршудагӣ буданд тавонистем ба ватан баргардонем. ва ман барои ҳамчун мутахассиси ҳамин соҳа метавонам гуфт ки мо пешбарандаи сиёсати муҳоҷират дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастем ва ҳамавақт ба муҳоҷирони меҳнатӣ тавонем мо ҳар як муҳоҷири меҳнатиро барои ба кишвар ба хориҷи кишвар рафтан омода намоем ва омода ҳастем ба ҳар як саволу ҷавоби онҳо ва маслиҳатҳои ҳуқуқӣ, маслиҳатҳое ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ имрӯз муҳоҷирони меҳнатӣ мо ниёз доранд, тайёр ва омода ҳастем ва дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят имрӯз шӯъбаи бахшҳо қарор доранд ва ман аз фурсат истифода бурда ба ҳар яки онҳое ки пеш аз сафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд муроҷиат намоянд, ҷиҳати ҳуқуқии худро санҷида бошанд ва пеш аз сафар маълумоти дақиқ гирифта бошанд. Раҳмат Диловарҷон, як бар омадӣ пурмуҳтаво ва пурмазмун ва боварӣ комил дорам он ҳамкоре ки ширкати мо портали маърифатии иттилоотии Мигрант Мобайл бо раёсати муҳоҷират дар вилояти Суд ҳамкори зиштро давом медиҳад ва дар ин маврид агар ягон савол дошта бошедтон, посух дошта бошедтон, яке муроҷиат дошта бошедтон, ҳатман метавонедтон тавассути сомонаи мо ба мо нависед. мо албатта ба ҳамкорони худ ва наздикони ки вобаста ба наздикони шумо низ ҳастанд дар оилаи шумо ҳатман ба Диловарҷон дастрас мекунем. ва ин дам мехостам Диловарҷон, шумо оиди рафту омади муҳоҷирони меҳнатӣ имрӯз дар кадом сатҳ қарор дорад, камтарак иттилоот медиҳед, чунки вобаста ба ин вазъияти пандемия қонунҳои Федератсияи Русия тез қонунҳои санадҳои меъёрӣ тез иваз шуда истодаанд, ягон мазмуни нав пайдо шуда истодааст, ки шак
шакли ворид шудан ба Федератсияи Русия ё ин ки ягон монегӣ ҳам ҳаст. Дар ин маврид камтарак аз иттилооте ки нав ҳасту дастраси шумо аст камтарак ба мо посух диҳед. ташаккури зиёд, бисёр саволи ба мо рид. Имрӯз хеле ки мо шумо ҳамагон медонем, дар даври аз моҳи марти соли 2020 инҷониб дар даври пандемия рафту омади муҳоҷирон ва баста шудани сарҳадҳо бо дигар давлатҳои ҳамаи кишварҳо маҳдуд шудагӣ буд ва хурсандиовар аст ки аз моҳи феврали соли 2021 бо кушода шудани хатсарҳои иловагӣ бо аз ширкати ҳавопаймоиҳои тоҷикистонӣ ва Федератсияи Русия имрӯз муҳоҷирони мо рафту омади худро идома дода истоданд. Аз фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд имрӯз аз хеле ки аз маълумотҳои бахши хадамоти муҳоҷират дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ба мо омадааст. Имрӯз зиёда аз 71 ҳазор шаҳрвандони вилояти Суғд ба Федератсияи ба ҳама шаҳру ноҳияҳо вилоятҳои Федератсияи Русия сафар карданд ва имрӯз муҳоҷирони меҳнатии мо дар Федератсияи Русия аз тибқи фармони президенти Федератсияи Русия таҳти рақими 264 фармони нав яъне тамдид шуд то 30 сентябри соли 2021 метавонанд шаҳрвандоне ки дар даври пандемия дар Федератсияи Русия қарор доштанду яъне ҳолати будубоши худро тамдид карда натавонистанд метавонанд то 30 сентябри соли равон ба ҳамаи хадамотҳои федералии муҳоҷират муроҷиат карда яъне будубоши худро ба танзим дароранд ё тамдид кунанд ва ҳолати будубоши худро қонунӣ идома диҳанд. Саволи навбатии мо мехостем барои муҳоҷирони меҳнатии мо барои ҳамватанони мо асосан ба онҳое ки дар хориҷи кишвар ҳастанду асосан ба кадом намуди мушкилотҳо проблемаҳо дучор мешаванд ва раёсат дар ин маврид ташкилоти шумо чӣ чораҳоро андешида истодааст ё дар нақша дорад? бисёр дуруст қайд кардед. Муҳоҷирони меҳнатии мо ки имрӯз давлати қабулкунанда Федератсияи Русия мебошад, мушкилоти асосии муҳоҷирони меҳнатии имро дар вақти ба кор шурӯъ кардан бо корфармо набастани шартномаи меҳнатӣ аст. Дар ҳолати набастани шартномаи меҳнатӣ яъне коргар ва бо корфармо дар ҳолати пардохти музди маош ба бисёр мушкилиҳо дучор мешаванд ва имрӯз аллакай ҳар як муҳоҷири меҳнатии мо патентро ҳамчун як шартномаи меҳнатӣ ҳисоб мекунад ки ин ғайриимкон аст ва нодуруст аст. Патент фақат барои иҷозати кор кардан дар Федератсияи Русия ҳаст ва аз ҳамаи он шаҳрвандоне ки имрӯз моро мебинанд ва мешунаванд аз муҳоҷирони меҳнатӣ эҳтиромона хоҳиш менамоям ки дар ҳолати пайдо намудани ҳар як корхонаҳои дар Федератсияи Русия ширкатҳое ки хоҳ давлатӣ ҳастанд ғайри давлатӣ ҳастанд ё ширкатҳои хусусӣ ҳастанд, шумо метавонед байни коргару корфармо шартномаи меҳнатиро баста бошед ва ин шартномаи меҳнатӣ метавонад барои пардохти музди маоши шумо ва ё барои муроҷиат кардан ба ягон ин ё он мақомоти қудратӣ шумо метавонед музди маоши худро гиред ва имрӯз муҳоҷирони меҳнатии мо дар намояндагӣ бо Федератсияи Русия ва дигар диаспораи Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Русия ҳастанд ҳамкорӣ зич доранд ва онҳо ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои муҳоҷирони меҳнатии худро дар он ҷо ба иҷро мерасонанд. раҳмат Диловарҷон барои баромадатон. бори дигар шуморо хайра мақдам мегӯям ва дар ин маврид гуфтанӣ ҳастанд ки оиди он саволҳое ки Диловар Муродов сармутахассиси раёсат иттилоъ доданд, шумо метавонед низ аз саҳифаи асосии вазорати меҳнат ва шуғули аҳолӣ ва муҳоҷират дастрас гардад ба шумо. Дар он ҷо як маводҳое ҳаст ки ҳамчун дастур, оиди патент, оиди кофтукоби ҷои зист ва истиқомат, ба қайдгирӣ, шартномаи меҳнатӣ, суғуртаи тиббӣ ҳатман иттилооти пурраро дастрас кунед ва аз мо дур нашавед. баъди якчанд сония мо бо шумо дар тамос мешавем. бори дигар салом ба он шахсое ки нав ба мо пайваст шуданд ва ёдрас мекунам ки дар пахши мустақими мо конфронси аввалини мо баргузор гашта истодад ки дар он экспертҳои мо, мутахассисони мо, он шахсоне ки таҷрибаи ҳамкори ҳамаёти оиди масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ доранд, иштирок варзида истоданд ва
спикери навати мо муалима Бобоева Рафуат Шариповна, инкас мушовери мақомати иҷрои ҳукми давлати вилояти суғд ҳастанд ва инкас оиди мавзӯъҳои роҳҳои пешгирии хариду фурӯши одамон ва дигар падидаҳои номатлубе ки дар мобайни муҳоҷирони меҳнатӣ ҳастанд ба мо камтарак баромад кунанд, равшанӣ андозанд. Саволҳо дар ин маврид бисёр ҳам ҳастанд. Кадом падидаҳоро мо номатлуб меномем, барои чӣ онҳо ба ҷомеаи мо хатарнок низ ҳастанд, гуфтан боиси қайд аст ки инсон дар ин маврид ба истисмор дучор мегардад. барои халосӣ аз ин роҳ чӣ бояд кард ва қонун дар ин мавридҳо чӣ мегӯяд? мехостам муаллимаи азиз ба мо дар баромадатон дар ин мавзӯъ бисёртар таърифи ин мавзӯъҳоро ба мо кушода диҳед ва тамошобинони мо ҳамватонони мо аз ин баромади шумо як иттилоъие бигиранд. марҳамат муаллима. қаблан саломи дуруд ба муштариёни сайти Мигрант Мобайл ва имрӯз мо дар бораи роҳҳои пешгирии хариду фурӯши одамон ва дигар падидаҳои номатлуб дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ гап мезанем. ман савдои одамон чист? кадом падидаҳо вуҷуд дорад? барои чӣ ин падидаҳо барои ҷомеаи инсонӣ хатарнок ҳастанд? савдои одамон яке аз падидаҳои номатлуби ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, сол аз сол бо ҳар гуна зуҳуроташ мардумро ба ташвиш меорад. масалан, дар саросари дунё бештар муҳоҷирони меҳнатӣ ва дар байни онҳо занон ба хариду фурӯши одам рӯбарӯ мешаванд. ин ҳам бошад меҳнати иҷборӣ, савдои одамон, савдои кӯдакон, савдои бастиуси инсон. мамлакати мо ки асосан мамлакати интиқоли муҳоҷирон ба ҳисоб меравад, асосан муҳоҷирати меҳнатӣ номуназзам заминаи савдои одамонро чӣ дар дохил ва берун аз мамлакат фароҳам меорад. ва ҳамаи мо гувоҳи он ҳастем ки ҳамасола дар саросари ҷаҳон миллионҳо одамон қурбони савдои одамон мегарданд. дар ин маврид савол ба миён меояд, оё одам ҳам хариду фурӯш шуда метавонад? бале, хариду фурӯш ба мақсади ғаразнок, яъне бидуни хоҳиш ва иродаи шахс ва ё сӯистифода аз иродаи шахс ва бо роҳи зӯрӣ ва бо роҳи фиреб, кор ва хизматрасонӣ ки бе иродаи озодии шахс ва ба роҳи зӯрӣ ба анҷом расонда мешавад, ин хариду фурӯши инсон ба ҳисоб меравад. намудҳои гуногуни истисмори инсон вуҷуд дорад. якум истисмори меҳнатӣ, истисмори шаҳвонӣ, истисмори равонӣ ва дигар ба ин монанд падидаҳо. нишонаҳои истисмори одамон чунин аст: зиёд кардани норма, рӯзҳо ва соатҳои корӣ, шароити бади истиқомат, кори хавфнок, маоши паст ё умуман маош надодан, беэҳтироми ҷиҳати риояи қонунгузорӣ ва шартномаи меҳнатӣ, намудани ҳимояи иҷтимоӣ, шароити бади корӣ, тез иваз кардани ҳаҷми маош. дар як ҷои алоҳида маҳкам кардан, маҳдуд кардани хӯрок, ҳамаи инҳо нишонаҳои истисмор ба ҳисоб меравад. дар ин ҳолат савол ба миён меояд ки дар кадом ҳолат инсон ба истисмор дучор мешавад. пеш аз ҳама вақте ки шахс аз ин масъала воқиф нест ва ба истисмори шахсони ҷиноятпеша бинобар надонистани роҳҳои пешгирӣ, бинобар зӯроварӣ нисбати хеш ва бинобар фиреб ва макрӯҳ ҳилла ба истисмор дучор мегардад. ногуфта намонад ки бинобар таҳлилҳо бинобари нокифоягии шароити иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ҳам шахс новобаста аз иродаи хеш ба хатари истисмор дучор мегардад. ҳангоми интихоби кор ва
ضمن دستور کردن کار در واخوری ها با کاردهندگان به اینواد گرفته شود که کس به دام فریب نافتد. بعضا مدت‌های معین مهاجرین مهنتی کاری موافق نمی‌یابند. یا پس از کار موافق یافتنش کسان یافت شدنش ممکن است که دیگر کار قلای‌تر را پیشنهاد می‌کنند. در این موردها باید احتیاط شد که به دام فریب کسی دیگر نافتید. نشان دهنده های فریب اینها شده می‌توانند: یکم، فریب به نمود کار پیشنهاد شونده، موقع جایگیر شوی یا با کاردهنده نظر است. فریب با شرایط کاری، یعنی شرایط خوبتر وعده می‌دهند، در اصل باشد همین شخص را فریب می‌دهند. فریب توسط مضمون و مندرجه شرطنامه کاری. عموما شرطنامه کاری یک چیز میگویند، در عمل دیگر چیز را استفاده میبرند. فریب به وضع‌مندگردانی یک جای شوی به اعضایان دیگری اویله. میگویند که یک جای با اهل اویله کار میکنید، در اصل باشد شما به دیگر کار استفاده میبرند. فریب با هوسمندگردانی حل مسئله منزلی زیست و بهتر نمودن شرایط زندگانی. فریب با راه وعده کردن گرفتن مقام رسمی مهاجر یا شهرونده. در بسیار حالتها وعده می‌دهند که شما در گرفتن شهروند فدراسیون روسیه یا دیگر دولت کمک می‌رسانیم. در اصل اینطور نیست. فریب با وعده پرداخت خراجات‌های سفر و با کار تامین کردن. وعده کلام می‌دهند که شما رو رفت و آمده شما رو پرداخت میکنیم، برای شما شناسنامه خارجی آماده میسازیم و شما علاقه تا آمدن شما خانه اجاره میگیریم. در اصل باشد همه اینها فریب میباشد. فریب با وعده معاش بلند. در بسیار حالتها وعده بسیار کلام میدهند که معاش بلند میدیم، در اصل باشد ماها مهاجرین مهنتی یا کسانی که برای دریافت کار رفتن مبلغ معاش خود را گرفته نمیتوانند. فریب با هوسمند گردانیدن با راه نکاح یا فرزندخوانی. این مسئله ها خیلی در توسط اینترنت، توسط تلویزیون و رادیو بسیار میشنویم که باربرداری سنئی میکنند یا فرزند میخوانند و همون فرزند خواندگشان را استثمار میکنند یا و قربانی سودای آدم میگردند. در محل مهاجرت احتمالات مجبور کردن یا استفاده وضعیت ناچاری دچار شدنش ممکن است. از دیگرها پنهان کردن و هیچ کجا رفتن نماندن یا زیر نظارت قطعی گرفتن، این یکی از نشانه هایش است. ترسانیدن با راه تهدید که به ارگان‌های رسمی معلوم کرده می شود. نگاه داشتن معاش کار کردن. اگر کارفرما نسبت کارگر وعده‌های داده را اجرا نکند و نسبت او مسئله‌های او بی‌پروا باشد، احتمال است مهاجر مهنتی زیر استثمار قرار گرفته است. برای خلاصی از استثمار و خرید و فروش انسان چی باید کنیم؟ یکم، شخص باید داند که همه وقت آزاد است. می تواند بنابر خواهش و اراده خود به این یا آن کار مشغول گردد. دوم، زیرکی و آمادگی خویش را برای پیشگیری این پدیده ها پیدا کند. دانش و ملکه‌های خود را بلند کند. معرفتی حقوق خود را تقویت دهد. سوم، از خدمت رسانی های جمعیتی و سوبیکتان دولتی همه وقت آگاه باشد. مثلا از نقطه های مصلحت های حقوقی، خدمت رسانی کارمندان مقامات حفظی حقوق و داشتن سراغ و تماس آنها که در همه سایت ها، یعنی علاوه در سایت میگرانت موبایل اینها جا دارند. چهارم، دولت ما علاقه زمینه خوب قانونگذاری برای پیشگیری این پدیده نامطلوب دارد. همیشه شخص می تواند استفاده از مکانیزم های قانون و خدمت رسانی های مقامات حفظ حقوق و اداره های جمعیتی هنگام افتیدن به دام فریب استفاده نماید. این بود کوتاه درباره پیشگیری خرید و فروش آدمان. Rahmat Рафат Шариповна, саволҳо бисёранд оиди ин мавзӯъ. Вақте ки мо дар бораи истисмор
юенки дарбори хариду фурӯши одамон сухан меронем. албатта мегӯем ки инро кун ё инро накун, ё ба ин гап гӯш кун ё ин гапро гӯш накун. асосан ҳамун одамони савдогар номидан мешавад. ҳамун шахсон ки ҳастанд? мехостам дар ин савол мушаххастар ба таври кӯтоҳ ба мо. савдогари одамон шахси воқеӣ ё ҳуқуқӣ ки мустақилона ё бо гурӯҳи шахсони савдои одамон амалӣ менамоянд, инчунин фаъолияти мазкурро маблағгузорӣ менамоянд ва ё аз ҳисоби он фоидаи моддӣ ё дигар фоида ба даст меоранд. ҳамчунин шахси мансаб доред ки бо амалҳои худ ба савдои одамон мусоидат мекунад ё ба он монеъ намешавад ё муқовимат намекунад, гарчанде вазифадор аст ки кору мувофиқи ваколатҳои хизмати худ иҷро намояд. муаллима саволи навбатӣ, вақте ки ҳамин кор ё ки ҳамин монеагӣ ё ки ҳамин падида вомехӯрад ба инсон, шахс ба куҷо муроҷиат бояд кунад, ба кадом идораҳои давлатӣ ва барои пешгирии савдои одамон ҳамун идораҳо чӣ корро ба анҷом расида истодаанд? албатта хеле ки дар боло қайд кардем дар бораи пешгирии савдои одамон, муқовимат ба савдои одамон, расондани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон, ҷумҳурии Тоҷикистон ки солҳои дароз корҳои мушаххас карда истодааст. аввалин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ва дар бораи мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон ҳанӯз соли 2004 қабул шуда буд ва соли 2005 комиссияи байниидоравии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирӣ намудани хариду фурӯши одамон таъсис ёфта буд. ҳар 3 сола аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои давлатӣ қабул карда мешавад. аз соли 2006 инҷониб зиёда аз 6 барномаи давлатӣ қабул шудааст. алҳол нақшаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба савдои одамон ва расондани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон барои солҳои 2019 ва 2021 амал мекунад ва барои амалӣ кардани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон субъектҳои давлатӣ ки бевосита муқовимат ба савдои одамон амалӣ менамоянд, инҳо прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ва прокурори тобеи он, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии назорати маводи нашооварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. муаллимаи муҳтарам, ташаккур барои ҳамкоритон, барои иштирокатон дар онлайн конференсияи имрӯзаи мо. бори дигар ёдрас мекунам ки оиди мавзӯи роҳи пешгирии хариду фурӯши одамон ва дигар падидаҳои номатлуб ки дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ вохӯрданаш мумкин ё вомехӯрад, мушовир оид ба масъалаҳои оилаи раёсати корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлати вилояти суд ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарама Бобоя Рафаат Шариповна иштирок дошт. Ну, на этом, я думаю, на сегодня мы исчерпали лимит отведенного нам времени, но тем не менее, большое огромное спасибо всем нашим спикерам, всем нашим консультантам, всем нашим экспертам, которые сегодня дали разъяснения по всем тем вопросам, которые являются актуальными, значимыми для трудовых мигрантов. Получение информации, знаний, законов, знания всех тех норм, которые сегодня прописываются для успешной трудовой миграции. Мы вам сегодня это все предоставили. Надеюсь, это вам в будущем, конечно же, посодействует и как-то облегчит вашу жизнь вдали от Родины. Команда информационно-познавательного портала «Мигрант Мобайл» далее будет выходить в эфир. Это будут наши онлайн-консультации, это будут наши онлайн-конференции. Пишите, с кем бы вы хотели встретиться, с какими специалистами, с психологами, с юристами. Мы обязательно пригласим. И это все вы можете увидеть на нашем онлайн
интерактивном программном модуле «Форум мигранта». Опять же напоминаю, что его цель заключается в обеспечении обмена вашими мнениями, уважаемые соотечественники, и нами, администрация сайта, и те, кто организует вот такие интерактивные контенты, чтобы мы с вами обменились мнениями. Это все создано для того, чтобы эффективность нашей работы, нашей команды в направлении трудовой миграции была плодотворной. И наша конечная цель – это привлечь к нашему сайту, к нашему ресурсу все онлайновое сообщество. Те, кто плавает на просторах онлайн, на просторах интернета, все те, кто работает в области трудовой миграции, это организации, сообщества, специалисты, консультанты, гражданские активисты, наше сообщество таджикское, члены семей мигрантов. Мы призываем быть на нашем форуме, и чтобы ввели вы между собой активный диалог. Только в диалоге, только в разъяснениях рождается какая-то некая такая истина, которая может облегчить жизнь нашим трудовым мигрантам. Мы знаем все, что это нелегко, трудно, но тем не менее это социальное явление имеет место. Мы в постоянном поиске для вашего удобства, чувства общности и товарищества. Вот наша конечная цель и задача. Ну и в конце просто хотелось бы вам пожелать успехов, до скорых встреч. Ждите наши трансляции. Спасибо за внимание.